салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ба канали оилавии мо. он касоне ки тоза ба канали мо пайваст шуданд, хуш омадед мегӯям. раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед, суханҳои нағз менависед. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. ман влоги имрӯзаи худро аз шаб сар мекунам. чӣ хеле ки дида истодед, ман дар инҷо самса пухта истодам. ман самсаҳоро печонда тамом кардам. акнун барояшон зардии тухм олида истодам ва кунҷит пошида дар тафтон мепазам. рости гап, ман тайёр кардани самбусаҳоро ба шумо нишон надодам, барои он ки ман медонам ҳама бонувон самбуса пухта метавонанд ва боз ҳам дар канали ман самбусапазӣ ҳаст. метавонед аз он ҷо гиред. ана самбусаи мо ҳам тайёр шуд. ман аз тафтон гирифтам ва ҳозир ба тарелка гирифта истодам ё ки табақ. бинед чӣ хеле аҷоиб қабатҳояш чӣ хеле аҷоиб омадааст. яктаашро мебинем кани дарунаш чӣ хеле омада бошад. дарунашро мебинем. на сочини нағз омадааст. умедворам маззаашам нағз аст. акнун дар инҷо саҳар шуд. ман мехоҳам як намуд торт ё ин ки десерт, пирог, чизе ҳам гӯед мешавад тайёр кунам. барои мо лозим аст 3 дона тухм, 150 грамм шакар, 350 грамм сукшёни молоко, 200 грамм орд, 180 ё ин ки 200 грамм сливочное масло ё ин ки маргарин, разрыхлитель, какао ва 100 миллилитр оби ҷӯшомада. мо 3 дона тухмро бо шакар нағзака лат мезанем то ин ки шакар об шавад. шумо метавонед миксер истифода баред. ман рости гап бо ҳамин винчик ҳама вақт ҳамин пирогро бо винчик мекунам. акнун 1 қошуқ сукшёни молоко ҳамроҳ мекунем ба тухм ва шакарамон. боз ҳам омехта мекунем. дар инҷо 50 грамм равғанро ё ки маргаринро камтар об карда варда ба хамирамон баъдтар ҳамроҳ мекунем. аввал разрыхлителро андохтам. боз ҳам омехта мекунем. ана михел акнун равғанамонро болои алов мемонем то ин ки об шавад. дар ин ҷо бошад 200 грамм орд ва 100 грамм какаоро ана михел аз элак мебезем. чӣ хеле ки дида истодед.
و باز آمیخته میکنیم. Венчикати швуртар шуд. Акнун ман анамихе бо лопатка омехта мекунам. шумо метавонед ордро камтар резед ва дар охир об нарезед. акнун камтаракак намак мерезем ва равғани обкардаро низ мерезем. боз ҳам омехта мекунем. 100 миллилитр оби ҷӯшро оварда ба хамирамон мерезем ва боз нағзакак кофтан мегирем, то ин ки хамирамон як ранг шавад. ана хамири мо ҳам тайёр шуд. акнун қолаби пухтупазиро камтар равған карда камтаракак орд мепошам ва хамирамонро ба даруни қолаб мерезем. ана ҳамин хел тафдонро ба дараҷаи 150 градус мондагиям ва хамирамонро дар тафдон 45-50 минут дақиқа мегузорем то пухтанаш. дар ин ҷо мондагии ҳамон равған ё ки сливочное масло ё ки маргаринро об мекунем ва сгущёни молокоро анамихел рехта равған ҷӯш набоша камтаракак гармтар мекунем ва сгущёни молокоро анамихел ҳамроҳ мекунем ва 100 грамм какао ҳамроҳ мекунем ва нағзакак омехта мекунем то ин ки маҳсулотамон як ранг шавад, яъне бо ҳам омехта шаванд маҳсулотҳо. баъд аз он кремамонро ба ҷои хунук мегузорем то ин ки хунук шавад. ана пироги мо ҳам тайёр шуд. бо чӯбча мебинем дарунаш хамир намонда бошад. акнун бо ҳамин чӯбча анамихел серохиҳо мекунем то ин ки крем ба дохилаш ҳам дарояд. пирогам хунук шуд, кремам хунук шуд. акнун кремамонро анамихел ба болои пирогамон рехтем. пирогро 2 соат мемонем то ин ки дам гирад. дар ин ҷо ман бо бодиринг ва сабзи корейский салат кардам.
ҳам аҷоиб назм омадааст. акнун дар ин ҷо мо камтаракак дастархон оростем бо ҳамон чизои пухтагӣ. рости гап ман ош кардам, ошкуниро ҳам нишон надодам, барои он ки ош дар каналам ҳаст ва боварӣ дорам ҳама аз ёрдаи он мебарояд. ана мо ошро хӯрда тамом кардем. акнун баъд аз ош пирог ё ин ки десертамонро мечашем. аҷоиб мулоими болаззат омадааст. шумо ҳам метавонед ба хонадони худ ана ҳамин хел пирог тайёр кунед. хайр дӯстонам, то блогҳои оянда дар паноҳи худо.